28 май раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ вориди шаҳри Москва гардиданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Внукова 2 шаҳри Москва меҳмони олиқадрро муовини раиси Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия, сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ва дигар шахсони расмӣ гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Сафари расмии раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар Федератсияи Россия бо гузоштани гулчанбар дар назди оромгоҳи сарбози номаълум дар боғи Александри шаҳри Москва оғоз гардид. Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар назди гулхани абадӣ гулчанбар гузошта, бо дақиқаи хомӯшӣ хотираи қаҳрамононро пос доштанд. Дар ин маросим раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалиро намояндагони воломақоми Шӯрои Федералии Федератсияи Россия ҳамроҳӣ намуданд. Дар шаҳри Москва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар доираи сафари расмӣ дар Федератсияи Россия бо раиси Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия муҳтарам Валентина Матвиенко мулоқот намуданд. Ҷонибҳо музокиротро дар доираи мулоқоти хоса оғоз карда, дар сиғаи васеъ бо иштироки ҳайатҳо идома доданд. Дар рафти мулоқот доираи васеи масъалаҳои ҳамкории дуҷонибаву шарикии стратегии Тоҷикистону Россия, ҳамчунин масоили мубрами минтақавию байналмилалӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. Нахуст муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба он ҷониб барои даъват ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ, инчунин меҳмоннавозӣ ва пазироӣ изҳори сипос намуданд. Зикр карда шуд, ки Тоҷикистон ба рушду тавсеаи ҳамкории мутақобилаи бисёрҷониба бо Россия, аз ҷумла дар бахшҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, фарҳангиву гуманитарӣ, илмиву техникӣ, ҳарбӣ, ҳарбию техникӣ ва дигар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳ аҳамияти хоса медиҳад. Аз сатҳи кунунии муколамаи байнипарламентии ду кишвар изҳори қаноатмандӣ карда шуд. Ҷонибҳо ба сатҳи имрӯзаи муносибатҳои Тоҷикистону Россия, ки ба анъанаҳои ҳамдигарфаҳмӣ, баробарҳуқуқӣ ва эътимоди тарафайн асос ёфта, бо талошҳои муштараки сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Владимир Путин пайваста таҳким меёбад, баҳои баланд доданд. Дар рафти вохӯрӣ вазъи кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои ду кишвар дар соҳаҳои ояндадори тиҷоративу иқтисодӣ, энергетика ва саноат мавриди баррасӣ қарор дода шуда, дар ин зимн фароҳам овардани шароитҳои мусоиди рушди бештари ҳамкорӣ байни минтақаҳои ду кишвар муҳим дониста шуд. Ҳар ду ҷониб аз сатҳи ҳамкорӣ дар соҳаи фарҳангиву гуманитарӣ, аз ҷумла робитаҳои амалӣ дар соҳаҳои маориф, фарҳанг ва сайёҳӣ қаноатмандӣ ҳосил намуданд. Дар рафти суҳбат ҳамчунин оид ба масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ ва дигар мавзӯъҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯи судманд сурат гирифт. Дар идомаи мулоқот таъкид гардид, ки ду кишвар дар арсаи байналмилалӣ ҳамкории фаъол доранд. Инчунин дар иртибот ба соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардидани соли 2025 ба нақши конференсияи сатҳи баланди Душанбе оид ба пиряхҳо таваҷҷӯҳ зоҳир карда шуд. Аснои суҳбат инчунин масъалаҳои амният, афзоиши хатарҳои фаромиллӣ ва вазъи имрӯзаи Афғонистон ва минтақа мавриди таваҷҷӯҳи хосаи ҷонибҳо қарор гирифт. Аз рӯи натиҷаи мулоқотҳо ҷонибҳо назари некбинонаи хешро аз дурнамои ҳамкории стратегии ду кишвар таъкид карда, изҳори умед намуданд, ки сафари расмии муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба Федератсияи Россия дар таърихи муносибатҳои ҳасанаи Тоҷикистону Россия саҳифаи тоза боз хоҳад намуд. Дар фарҷом муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамтои худ Валентина Матвиенкоро барои анҷом додани сафари расмӣ ба Тоҷикистон даъват намуданд. Дар ҳошияи мулоқоту музокироти байнипарламентии Тоҷикистону Россия раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бинои Шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия аз намоиши аксҳо, ки ба ҳамкориҳои байнипарламентии Тоҷикистону Россия бахшида шудааст, дидан намуда, дар китоби меҳмонони ифтихорӣ соядаст гузоштанд. Дар ҳошияи сафари расмӣ дар Федератсияи Россия раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин мулоқот намуданд. Дар оғози мулоқот муҳтарам Рустами Эмомалӣ паёми гарм ва таманниёти самимонаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин расониданд. Дар вохӯрӣ маҷмӯи доираи васеи масъалаҳои ҳамкории шарикии стратегӣ ва ҳампаймонии Тоҷикистону Россия баррасӣ карда шуд. Бо қаноатмандӣ зикр гардид, ки равобити байнипарламентии ду кишвар пайваста ба сатҳи сифата нав роҳандозӣ мегардад. Тамоили мусбати ҳамкории мутақобилаи ду кишвар дар бахшҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, фарҳангиву гуманитарӣ ва ҳарбӣ, ки дар натиҷаи муколамаи сиёсии мунтазам ва эътимодбахш дар сатҳи олӣ ба даст омадааст, таъкид карда шуд. Дар ин робита муҳтарам Рустами Эмомалӣ бори дигар натиҷаҳои бобарори сафари расмии ахири Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба Россия ёдовар шуда, барои дастгириву таваҷҷӯҳ дар амалигардидани ду лоиҳаи муҳими иҷтимоӣ дар шаҳри Душанбе, бинои театри давлатии русӣ ба номи Маяковский ва маркази кӯдакони болаёқати Сириус ба Президенти Федератсияи Россия муҳтарам Владимир Путин изҳори сипос намуданд. Бо зикри зарфиятҳои бузурги истифода нашуда, тавсияи фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ҷиҳати тақвият додани робитаҳои минбаъдаи ду кишвар дар ҳама бахшҳои ҳамкорӣ салоҳ дониста шуд. Дар идомаи суҳбат ҷонибҳо ба масъалаҳои рушди робитаҳои фарҳангиву гуманитарӣ, аз ҷумла ҳамкории фаъол дар соҳаи маориф, омӯзиши забон ва тарғиби фарҳанги русӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. Масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ ва равона сохтани талошҳо барои ҳалли ҷанбаҳои ҳалталаби ин соҳа аз мавзӯъҳои дигари суҳбати ҷонибҳо буд. Вобаста ба вазъи сиёсии ҷаҳон ва минтақа, аз ҷумла атрофи вазъи ноустувор дар Афғонистон ва дигар масъалаҳои мубрами рӯзномаи байналмилалӣ мубодилаи афкор сурат гирифт.